салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. Бародаро, видеои имрӯза дар бораи бародари тоҷик ва дар бораи кросовки ва дар бораи каналҳои фурӯшии худам. Бародаро, аз чӣ оғоз кунам намедонам, аммо сар мекунам аз бародари тоҷик. Бародари тоҷик мегӯянд ки ту як одама қапидай ки як духтари тоҷика, масалан духтари тоҷик муҳтоҷ будай, яъне ҳомиладор будай, шушат депорт кардиянд ва ба пули мо шумо ниёз доштае ки рӯзша бигзарона. Як тоҷики хумон рафтай айвай гуфтае ки номерота бите Сбербанкда ма туда яъне сум ёрдам мекунам. Ай тоҷики хумон намедонам хай чӣ хел бугум, яъне пагашта занг задае ки биё кафе бирем, биё масалан одих бирем, я дагом ҷо бирем ба ҷои ёрдам. Ҳад ту бадбахт ту дидӣ ки ӯ одам ӯ худаш гуфтеса ки ман ҳомиладорум, шума депорт кардиянд, роӣ кардиянд, ягон сум ҳаминҷа биём рӯзма бигзаронам, а ту бошӣ номере мегирӣ ба ҷои кӯмак кунӣ, бо мегӯӣ ки биё мо кафе бирем. Бародаро, ин кори нодуруст ай. Худат апаву хувару холаву оча надорӣ барои ҳамин корат? Ай бай, шарм дор. Тра бародари тоҷик қабида, агар ки бовар накунед, канали бародари тоҷик бизанед омӯзиши YouTube чизда поиски YouTube да каналаш меброя, будем видеош тамошо кунем. Хай тема майлиш, масалан ҳар кас саволу ҷавоби худаш метавонад. Бародарон, масъалаи кросовки, бо як бор дига шуморо ҷиддӣ мегӯям ки кросовки бизнеси хубай. Шахсоне мехоҳад бизнес кунад, бизнес мекунад. Агар шахсе ки бихоҳад бизнес накунад, просто барои худмон бигирем, ман шумода гуфтам, метро Люблино, бозори Люблино, линияи М мери, любой намуди кросовки ай 500 рубл сар мешавад то 1900 2000 ҳам хеле мувофиқи худат, вкусат, нархат, кисат чӣ хеле ки биёвӣ. Аммо тавсияи ман ин аст ки дар квартира агар 6 бача бошен, 14 бача бошен, пула партиян ҷамъ кунед, як одами документдортон бурава бигира биёра, як коробкаша 8 бара тақсимот кунед байни худтон, шумода арзон меғалтад. Шумо 500 сима нахарен, 1900 сима нахарен, шумо 800 сима бихарен, ина 1000 симаша бихарен, качестваш хубай бигирен, бупушен, як та деташ монда хонатон рӯй мекунед. Як та 41 дора, як та 42 дора, 2 та 43 дора, 2 та 44, бо 1 та 45, 1 та 46. Байни худтон тақсим мекунед. Кадомиш монда хонатон рӯй кунед. Бародаро, пури акоду дар дорем ба фикр. Ина кросовки Adidas. Ина бародаро 800 сима ёфтамаш. Нигоҳ кун, 1900 сима магазин мехариш, ина 1900. Шояд дар дига магазино бо қимат боша. Ина ин фирмаи Nike. Фирмаи Nike. Фирмаи Nike. Беҳтарин кросовки ай, мепӯшӣ, по дам мегира. Буфорота футбол мезанӣ, буфорота боронёда мепӯшӣ, хубай. 1900 сим фурӯши модай, нархаш 800 сим оптум шай. 8 пар мегирӣ, байни худтон тақсим мекунӣ, мондагиша хонатон рӯй мекунӣ, мисли самолёт мепара мерава, бо пури хеш тавор доре ки бупӯшаш, бухора бигарда, дар ҳаққ давом мекунад. Бародаро, ина ё ки падарка мебарен, ина беҳтарин кросовки ай. Ана баъдан бародаро темаи кросовкиро гуфтам, метро Люблино, бозори Люблино, линияи М. Ана баъдан бародаро каналҳои фурӯши кадоме дар кор боша, рақамҳои рӯи экранда занг бизанед, каналҳои YouTube, яъне YouTube канал метавонед инами бизнеси кросовкиро дар анами YouTube канал бигзаронед, савдо кунед. Яъне видео мекунед ки масалан инам хеле кросовки дорам, инам хеле размери, ина кадоме хоҳиш мандон боша, ина рақамҳода занг бизанед, дар видеот мегӣ, ту да занг мезананд, мебарӣ, мети, дар болош сум мемонӣ, зиндагита пеш мебарӣ. Бародар, ту да пул мемона, зиндагита пеш мебарӣ. Ӯ одаме ки бурдиша, ӯ эконом мекуна, яъне документ надора, шаҳр намеброя, ҳамунҷош мехараш мешава, ҳам музд, ҳам миннатдоргирӣ. Бародаро, ҳам популяр мешӣ, ҳам раҳмат мешнавӣ. Бародар, канали YouTube барои адами қадар кора. Каналҳои YouTube ай 500 подписчик то 80000 подписчикро дорем. Каналҳоро агар бифоратон ки бибинед, каналҳо дар таги ҳамин канали ман нигоҳ кунед, каналҳо қат рак мондаги ай. Кадомиш фурӯши ай, фурӯши нарасонаги ай, кадомиш просто обуна гуфтаги ай. Бародаро бидурен, як та подписация кунед, ҷига мадора. Бародар, шумо ҳеч намерава. Сера оно пули интернетона муҳоким меспоред. Ҳамин дур омади як та лайк, як та подписация ки бихебур айдами кору чагал ки маъқул набоша.
хай ки ҳеҷ ҳам ки накардӣ масалан иҷ ягон маҷбурӣ нестай. Каналҳои фурӯшӣ ай 500 подписчик то 80000 подписчикро дорум, метавонем бигирен ва пешравӣ кунед дар сомонаи YouTube. боқӣ монди саволотно бародаро дар WhatsApp бинависен, занг бизанен, бинависен. асос дар бораи канал занг бизанен, бинависен бародаро. дар бораи кроссовки ман шуморо гуфтум. дар бораи кроссовки бародаро дига савол нашава, илтимос. вақте ки занг занед фақат дар бораи канал занг бизанед. дар бораи кроссовки ман бор дига шумо да мефаҳмонам. бозори Люблино дар метро Люблино ай бародаро. ай метро Люблино меброӣ, такси, автобус мешини 10 минута раҳай то бозори Люблино. бозори Люблино рафти, линаи М да мери, линаи кроссовки ай любой намудаш ҳастай. дига саволот чизе боша ҳаму ҷа расиден. масалан дига чӣ савол дорад? масалан мери контейнерро мековӣ, любой кроссовки маъқул шид, мери меги ака пачом нархша мепурси, оптумша меган та нархш туғри шид, як коробкаша биги ҳуиш куд, дар пакет бигишон, чем коробкаро арх када овардана, я симки спортивни биги биёр тақсимот ку. Дига ягон ҷои саволш надора бародаро. Ма даставка надорум, ина мегум пешакӣ даставка надорум ки шумо дароӣ кунам. И магазин ай хидм нест ай. гил дар болои Мерседес, Мерседес ай хидм нест. гил дар болои кроссовки, кроссовки ай хидм нест. боқи худованд ҳамота нигаҳбон боша.